Салом алейкум, мардуми тоҷик. Тоҷикистон Сара Ойл кушода шуд барои мо ва шумо. Инҷо назди семент завод. Та намонад ки ҳар касе ки меояд заправка мекунад, футболка ва туп туҳфа мегирад. Аз туҳфаҳо қафо намонед. То рӯзи истиқлолият агар ки шумо омада аз ин заправка мошинҳои худро заправка кунед, туп ва футболкаҳои ана бинед, чӣ футболкаҳои барои футболу барои линия, ана ана ина футболкаҳо барои шумо туҳфа карда мешавад. Марҳамат ба Сора Ойл. Ина нархунаво. Биё. Ана дӯстони азиз, хоб биёед дар инҷа пешхизматҳо барои шумо хизмат мекунанд. Ба ҳазур ана бинед, 92 дорем, 95 дорем, гази муэ дорем, тамоми чӣ ҳаст. Танҳо шумо омада то рӯзи 9 сентябр аз туҳфаҳо ақиб намонед, дигар шидан мегирад. Худованд нигоҳбони ҳамаи шумо. Истиқлолият муборак, мардуми Тоҷикистон.